ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. ассалому алайкум бонувони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали ма. рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, камтар дар бораи маргарин гап мезанем ва шумо фикрҳои худтонро дар комментария ҳатман нависед оиди ҳамин маргарине ки ин савол шудагия. ма ин савола як ҳафта шуд мехоҳам дар ҳамин видеом монам. маргарини шедрая летара аз ҷониби як дӯсти азиз подписчики ки ма сухани ваёрам ростай барои ҳамо ма хостам бо фикри ақидаи шуморо бифаҳмам ки ҳамин шедрая летара гуфт ки ҳаромай, ҳамин маргарин гуфт апаҷон ҳаромай, барои дигароро тавсия метиҳем, шумоам гунаҳгор мешед. ва ма дидам ки дар танаи ҳамин маргарин ҳалол буд. ма якум бор ҳозир надидам, ма пеш дида будам ҳалол буд. чанд намуд маргаринои инаи хел истеҳсоли қазоқистона мегирам, ҳалол навистагия инаи намудо ва шедрая летара сиски меган ирам ҳалол навистагия. ана намуда гуфтам шумо ҳам бинед ки ҳалол навистагӣ боша, оё истифода бурдан мумкин нестай, чӣ ки бисёр пухтупазои мо бо маргарина вақте ма тавсия метиҳам бо мисол агар ҳаром бошад баъд ма гунаҳгор мешавам. барои ҳамо гуфтам ки бо шумо фикротонро дар комментария нависен дар бораи маргарин. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани славянка, пирожни славянка, песочния беҳад болаззатай хостам нишон тиҳам рецепти оддия ва болаззатай, беҳад болаззатай. ин як намуд бо пирожни знаменитӣ ҳам гӯвем мешавад. дӯстони азиз, ба мо лозимай 4 дона тухм, тухмои калон калонай ва 6 қошуқ шакар, 250 грамм маргарин, як қошуқча пур разрыхлитель, як пачкара мешавад ва қариб 400 грамм орда. 400 грамм орда, ака шумо метонед ки я стакан аввал андозем бинем, ба оста а я стакани дигарам андохтан мегирем то хамира ма нишон метам чанд қад сахтиш бояд шавад. иҷода ба мо лозимай сафеди тухм ҷудо мекунем ва зарди барои даруни хамираш. сафедира бо бизе мекунем барои қабат шуда. зардиёро намихе хушрӯ ҷудо мекунем ки дар сафеди ягон қатра начакад. ҳами зарди анамихел аввал зардиро мезанем ба миксер бо шакар лат мезанем то ҳал шудани шакар. камтар сафедча мешавад зарди. баъд маргарин дар ҳолати хона мондагия мулоимак шудагия шумо ҳаракат кунед равғаноки маргарина зиёдтар гирен, фоизша беҳад песочнида фоизи баланд нақс дарад. инамихе ба миксер задем. маргарин ки мулоим инамихе мезанем, тез об мешавад. баъд орду разрыхлителя ҳамроҳ мекунем. тестамон беҳад тестаи песочни мебӯяд, резонак. анамихел дӯстони азиз, ин рецептмон якта ҳами дар лист якта мешавад. мо ду тақсимаш мекунем, ним порсгӯё. агар ки барои ягон тӯи маърака кардани бошем бисёр 15 дона мешавад. бисёр хоҳем ба лист якта, шумо метонед 250 грамми маргарина ҳисоб кунед. 2 баробар гирем, 500 грамм маргарин, 14-15 қошуқ шакар бигиред, орчам бисёр бигиред. мисол мо да 400 грамм орд ҳозир дар кора, шумо метонед 800 грамм орд бигиред двойной, 2 пачка разрыхлитель ва тухмам гуфтум 8 дона тухм. агар ки листон беҳад калон бошад 10 дона гирем, яктаи бо ҳар душда зиёдтар. листи ман дарозиш 33 сантиметрай. намихе хамирмона шурида мемонем. баъд иҷода мегирем
4 дона сафеди тухма бо 200 грамм шакар лат мезанем. 200 грамм нем 1 пиёла пур шакар мешавад дӯстони азиз. Ва баъде ки сахт шуданаш 2 қатра уксус барое ки формаи ҳамо тухма гум намекуна, ҳам запахша мегира, запахи тухма ҳамо бӯе ки мекуна мегира, барои ҳами 2 қатра меандозем. ям хел задем сахта как шуд. Тайёр мекунем, тезда ки зуволамона тунук мекунем, дар духовка мемонем, я 5 дақиқа бори меиста, 5-4 дақиқа меиста, дар ҳарорати 200 градус пасттар мемонем духовкара. намахеровни тунукш мекунем, ба лавош камтар ҳар хел омадагие мо ба дастмон рост мекунем лавои ҳами хамира. инамихе рост мекунем, чоркунҷаи хушрӯ меша дар пушти лист ма мекунам. Причударам пушти листа и славянкарам пушти листа удобния гирифтанаш. ина духтаро дар духовка мондум, гирифтумша. Бинен сафедай ҳоли даже ягон ранги дигар нагирифта. Мегирем болош, баъд мемонем, камтар меиста. Сраза гармогарми баъд намешакем сафеди тухма. Камтар меиста 1-2-3 дақиқа трезара кушода мемонем, шамолаш бизана, камтар хеле хунуктарак мешава. Баъд мегирем сраза мешакем ҳами сафеди бизера. Духовкада мондагием духтаро пухтестаем. Бисёри баъд намеиста то бизеш сурх шудана. Ба мо лозима 80 грамм маргарин, ами маска. Сливичный боша бо хубай. Ман шедрайлетара кардестам, барои ҳамо маргарин гуфтум. Асlan шедрайлета маргаринай, лекин ки фоизиш баланднокай. Мо метавонем дар кремурам истифода барем, барои ки лаззаташ болаззатай. аз ҳисоби равғаннокиш бисёрай. Инами хел шедрайлетара 80 грамм кам тарак бо як қити варёнка мерава. Ба ҳамо куни қитида кам тарак тагжда мемонем варёнка барои болош. Якта плиточни шоколад ба мо лозимай, ҳамхел ҳар як кубикша майда плиточния мебирем, мешиканем, мемонем. Ма ба корча шикастам шоколада, анамхел ду тақсимиш кардем. Шумо бимонен хунук шава, анамхел трезара кушода монен, я 20 дақиқа беиста хунук шава, баъд маскара бишакен духтаро. ҳами креми мо аз маскаву варёнка иборатай. маскаш камтарай, шумо вақте ки хунук шуд ва бишакен. аз ман камтар ширгармтар буд, ман вақтам камтар буд, хостум тез тайёр кунам, кор доштам. амихел бинен чихел амихел оҳиста нозука ки беҳад резонакай нашкана. занҳои азиз, барои шумо, барое ки дастхона набаромада, хунук нахӯре, азоб накашед, басай азобҳои кашидагие ки занҳои мо азоб кашида дар хунукиҳо кор мекарданд ва кори вазбин мекарданд, ҳозир барои шумо як шанс шуд, як шароити нағз шуд ки дар хона нишаста ҳам фарзанди худро тарбия мекунен, ҳам вақти бисёр намерава, нишаста бо кора пеш мебарен, бефара намешавен. ин кори бизнесай, бизнеси ҳалолай дӯстони азиз. ҳама маҳсулотое ки истифода мебарен ҳалолай, ширкат сертификат дора ва бо ҳамроҳи ҳами хоҳараки ман наставники беҳтарин старший вице-директор марҳабо барои шумо ҳамаи нозукиҳои кора мефаҳмона. бесплатнай дӯстони азиз фаҳмондан. вақте ки шумо коригари марҳабо мешавен, шуморо то директор шудана ёрдам мекуна, таги худ шонда шуморо регистратсия мекуна, бо барои шумо ҳам одам меёва, беҳтарин директорае ки шуморо ёрдам мекуна. вақте ки шумо якмушага мегзарен, барои шумо 1000 рубл тӯҳфа мешава, боз падарка тӯҳфа мешава. ҳамихе шансҳои зура барои шумо пешниҳод кардагия, дер накунен. и хеле кор ҳозиражда нестай, ҳама кор азобай. и бо як коре ҳаст ки гарм дар хона нишаста кора пеш мебарен, бетараф набошен, нависен, ҳамкорӣ кунен. номерашон дар рӯи экранай, дар комментария закрепит кардагия, ҳамсӯҳбат шавен. кори нағзай духтаро пушаймон мешавен агар ки накунен кора. саломат бошед. анамхе дӯстони азиз, қабати бологиша мондем, нозукак мемонем ки песочни теста мешкана.
эҳтиёт карда ним порс мешава. Агар ки мо гуфтум ку карданӣ боше 1 лист хоҳем барои ягон тӯи маърака, бо 1 листа 2 бор мекунем рецепта. Ана ҳози иҷада 1 бор кардем 15 дона мешава. Ма ки 3 фарзанд дорум, оилаи мо аз 5 нафар иборатай. 2 рӯз хӯрдан, бовар кунед, беҳад болаззат буд. Ма 2 рӯз шуд навор монтаж карданiem камтар овозом гирифтагӣ буд. Имрӯз боба бегаҳ дидим ки овозом нахстара гирифта, монтаж кардам. беҳад овозам саҳар маҳкам буд, натонистам ки монтаж када хушрӯ када барои шумо фаҳмонам. Бизеи даруни ҳами пирожнӣ камтар гармтар буд, хунуки бад нашудагӣ буд. Ман тез кардам, бегаҳтар буд, саросима будам. наистодам ки хунуки бад шава. Барои ҳамун камтар креми ки дарунаш маскамон об шудестай ай макадаги. Шумо монед хунук шава, баъд боло ба боло монед вабше об намешава. Аз ма ҳамон бизе дертар хунук мешудай. 10 минут истодам, ждат кардам ки не ҳолиам камтар даруни шир гарм буд. Ба ҳар ҳол ки хай нағз омадагиай, беҳад болаззати резонак. Ака дар лист буд, камтар видиш хушрӯ наметофтак. баъде ки бигирем дар падноста бо хушрӯтар метова, барое ки дар ҳақиқатан болаззати хушрӯай пирожнии дастархон зебай. Дастархона бо ҳами орометен беҳад хушрӯ мебиёя. бинен камтар ам бизе ки гармтаре крема об кардестай. Агар хунук боша ҳечи об намекуна. Ширгармиш дер мерафта, ямо хунук мешудай. шумо ба фирҷа ба ҳазир бошен дӯстони азиз, моне хунуктар шаванд. ана мехе тайёр кардам. ширинӣ бо лаззат, нӯши ҷон, ҳамаи шуморам тайёр кунед, нӯши ҷон кунед. беҳтарин ширинии знаменити номдор. дӯстони азиз, рекламаҳоро нагзаронда тамошо кунем. Ба як касе ки бо дар кор мешавад, кори нағзай Фаберлик, ҳар кас хай кадоме ки метавонад кӯшиш кунен, кор кунен. И бо барои фоидаи худтонай. ҳар як кас бояд яго рисковат кунад, кӯшиш кунад, ҳар як кора. анам хел дӯстони азиз, барои шумо боз як намуд субҳона тайёр мекунам. Субҳонаи болаззат, субҳонаи осон. барои шумо хостам пешкаш кунам. шумо ҳам тайёр кунед барои фарзандои худтон, барои саҳарравӣ, барои шавҳаро, барои корравишон. ба мо на он қадар маҳсулот лозима. Як маҳсулотое ҳаст ки ҳамамон дорем дӯстони азиз. ба мо 3 дона тухм, 90 миллиграмм шир и ним пиёла зиёдтарай дӯстони азиз, 90 миллиграмм шир ва камтарак мурчи сиёҳи куфтагӣ, намак ним қошуқча, орд 1 бакала бинен, 1 стакан ордай, 120 грамм ордай ва ба қошуқ чен кунем 8 қошуқ ордай ва ним пиёла равған, ним пиёлаи ровна равған, болгарский, ба мо лозимай болгарии сурх, сабзам боша ҳечи гапе надора, 1 дона помидор, пиёзи кунӣ 1 дона, пиёзи зеленӣ 3 баргаш. тамом дӯстони азиз, ҳамашам ба шакли 4 кунҷа майда карда аввал сабзавотро реза мекунем. ҳамаи ҳами сабзавотро майда 4 кунҷа реза мекунем. баъд ордама қошуқ қатичен кардам дӯстони азиз, 8 қошуқ ордай. мехе 1 стакан пур орд 8 қошуқ пур ба пурай. қошуқотунам хе пур ба пур орд бигирен, ба қошуқ агар бигирен 8 қошуқай. хато накунен. мурчи куфтагии ма камтар тезтаракай, ма камтар гирифтам барое ки кӯдако мехӯранд, тези бад нашава. равған ним пиёла, зиёд нестай, ним пиёлаи туғри ва шир ма дар ихели зарф гирифтам. шумо метавонед ним пиёла зиёдтар гиред, туғри мешава шир. шир на хунук гарм фарқияте надора. ана мехел ҳамаша реза мекунем. дар сковородка мепазем дӯстони азиз. 4 дона мешава. 4 та размерошо нормали сковородкаи ма размери 28 калонай.
4 ба сковородкаи калон мешавад бо баракатай. 3 дона тухма шикаста андохтем. Баъд намаку мурчам меандозем. ним қушуқча намак, каме мурч, хай бо таъби дилай мурч нахоҳе наандозем. равған, шир, орд. Тамом. Баъд дӯстони азиз сода. Дар даруни ҳамун намак камтар ман содарам гирифтагиам. Аз ним қушуқча камтар сода. агар разрихлитил хоҳен, разрихлитил андозен. лекин андозен ҳатман, барои ки ҳами зволара ковок мекунам. ё камтар сода, ё ним пачка разрихлитил. ним қушуқча камтар сода. фаромӯш накунем. ман чандборӣ такрор мекунам ки шумо фаромӯш накунед, хато накунед. камтар равған мекунем сковородкара. сковородкаи мара бинед тагош ҳама хурушидагӣ шуда. барое ки ба чизои оҳаниям истифода мебарем, ягон вақт саросима бошем, хел мехурушад. асосан бояд ба чӯб чизои пластмассӣ истифода барем. дӯстони азизам, хел бо болоша камтар равған кардам. камтарак ки ба ҳами шотка такшам камтарак паст бумонен. аввал як таспа ба паст монед, камтар кришкаша пушонед. ами бисёр наиста тез да мепаза, худаш маълумай дӯстони азиз. анаи бо якбори дигарша. анаҷа охиронша, чорумша мепазем. сеташа пухтам аллакай. инҷа дар дуташа якташ дар сковородка қариб тайёр шудай. анами хел мебӯя мулоимай бинен. беҳад бо лаззатай мулоимай. шумоам такрор кунед, пазен, пушаймон намешавед. ина ҳар чорша пухтам. якумгиш камтар сирхтараки бисёр шуд, барое ки камтар таспонтар буд. баъд алобша худам пасттар кардам ки хушрӯ бупаза. баъд як дона картошкаам дорад дӯстони азиз, қариб фаромӯш кардам. як дона картошкара майда реза кардам, ҳамаша бо шакли чоркунҷа. як дона картошкарам дорад дӯстони азиз. мепаза ҳамаи чизе ки дар дарунаш аст майда реза кардагем дар алои паст рӯшаки пушондем хушрӯвак мепаза бо сметанаҳай, майонезай, чизе ки шумода маъқул боша. ман хиёл кардам бо сметана беҳад болаззат гузашт. насиб боша дар влогҳои оянда шумода чакаи туркиро нишон медиҳам, тарзи тайёркуниша. ман ҳамида ниятам да ҳастай. анам хали чизоқатӣ бо чакаи турки беҳад болаззат мегузара. чеснок дора дарунашам, хали приправо дора. ман барои шумо нишон медиҳам. худо хоҳад. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошед.